Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигоҳбон бошад. Бародару апа харо як камтар 10 рӯз набудем дар ютуб. Як брачка аста Бузургмеҳр ном дорад. Ҳавай ҳар рӯз телефон мегӯяд, ака видео накардаси, ва ям блогере. Ва чӣ гуфтанем? Ҳама вақт дар видеош вақте ки салом метиҳад ба мегӯяд акаҷонои ман, апаҷонои ман, стили гап заданаша. Баъд навичока блогер навичока ихе гирем мебел студия Бобоҷон 88 бобои Қан чандин блогеро шогирдои ман будан. Ҳамин вақти ютуба сар карда будан, ай ман консултация мепурсидам. Ба ҳамин брачкам шогирди мана. Силкаи каналша мемонам дар комментария. Ай ҳаматон хоҳиш мекунем дуромада як таги обуна шавем ва як таги комментария нависем. 20 одам обуна шавеша дар ҳамун силкае ки ман мемонам. Ман ай ҳаматон миннатдор мешавам. Ҳамин брачка тоҷики хидмоя дастгириш кунем. Чай мера як ҷо шикатур мекуна, як ҷо кирпич мекаша мисол. Як блогер шава, як манфиаташ дар мардуми хидмот раста. Силкаша мемонам. Ба мисли ҳар вақта инаи номери занмай барои занҳо, барои модаро, барои апаву хоҳаро билет дар кор бошад, дар ин номер занг занед. Инаи номери манай, дар ин номер бародаро, акао, дар ин номер дар ман занг занед. Билета бо нархи дастрас мегирем метавонед. Ва ози брачка ки ман ваъда карда будам ки реклама мекунем, якум видео мебурад, як канали ман реклама итӣ мешавад. Баъди 20 дақиқа ман заявка рӯи кардагиам. Бояд ки 40 та билет барои Тоҷикистон рафтан бо нархи арзон гирам. Баъд як 20 дақиқа билет мебиёяд. Иншоалло ман дар шумо бо видео мекунем, гап мезанам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад, ободу сарбаланд бошед. Ҳамин додарака як дастгирӣ кунед, иншоалло кори беҳтарин мешавад.